парчам рамзи ватандориву хешнашиносӣ аст ва ин муқаддасоти миллӣ бояд ба таври ҳамешагӣ ҳифз гардад. мутаассифона баъзан мо нисбати ҳифзу нигоҳдории ин муқаддасот бетаваҷҷӯҳӣ зоҳир мекунем. ин парчами миллӣ дар деҳаи Ширкенти ҷамоати деҳоти Работ овезон аст. ана ин парчамҳои ҷашнӣ бошанд аз оғози моҳи март ба ифтихори наврӯзи байналмилалӣ овезон шуда буданд. парчами миллӣ дар ҳолати хеле ногвор қарор дошта кайҳо боз аз нури офтоб даридаву фарсуда шудааст. парчамҳои ҷашнӣ ҳам хеле кӯҳна гаштанд ва аз назари масъулини деҳоти Работ дур монданд. одатан парчамҳои ҷашнӣ дар муҳлати муайян танҳо дар арафаи ягон иду ҷашнвораҳо овезон мешаванд. аз рӯзи иди наврӯз моҳҳо сипарӣ мешавад, вале ҳамоно чунин парчамҳо дар деҳоти Работ овезонанд. мо оиди ин қазия нахуст ба муовини раиси деҳоти Работ телефонӣ ҳамсӯҳбат шудем. мавсуф гуфт ки ин масъала бояд таҳти назорати раиси маҳалла бошад. раиси маҳаллаи Ширкентро пайдо карда натавонистем. ба мо имконият даст дод ки бо муовини раиси маҳалла ҳамсӯҳбат шавем. ҷамоат ҳамин вақте ки ҳамин байроқҳоро зада буданд, вақте кай буд наврӯз ҳамин дига мун дига чахна навшам раис маҳаллам гуфта буд ки биён як чакарак. ина имрӯз 9 август аст. чанд моҳ гузаштааст то ҳоле байроқ. баъдам парчами миллӣ дарида фарсуда шудааст. самонам инам болои салбада бина. аваам имкон набуд ки иваз охир раис худаш сан мебина раиси ина хунаш дар инҷа авеш ҳамсои мана имрӯза ҳамаш мебинанд ин мошин қадим мезаран мебинанд восига мо як худум думи сари шумо хизаш даяд. мавсуф таъкид кард ки ҷиҳати иваз намудани парчамҳои ҷашнӣ ва парчамҳои миллӣ мо ба масъулини деҳот муроҷиат кардем, вале онҳо дар ин масъала бепарвоӣ карданд. масъулини деҳот бошанд аз додани мусоҳиба худдорӣ карда бидуни наворгирӣ тариқи телефон ба мо гуфтанд ки худи раиси маҳалла ва муовинаш дар ин самт айб доранд. гӯё аз тарафи ҷамоати деҳоти Работ борҳо ба масъулини деҳаи Ширкент ҷиҳати ислоҳи ин камбудӣ сипориш дода шуда бошад. худаш кард ки раис ҷамоаам гуфт ки ҳоле нагиред мунегу якам тарбият инҷа амонӣ шавад ман мегирем. анаҳо пеш хона як се ташғал тида буд оз гирифта оварда тони гараж мундагимча дига то пеши хонаи раиси худша ҳаста ҳар лен аҷибӣ ном насаби шумо ки Оймат Фазлишкурам. ҳамин тавр масъулини маҳаллаи Ширкент ваъда карданд ки парчамҳои фарсударо иваз карда ҳамчунин парчамҳои ҷашниро низ хоҳанд гирифт. ногуфта намонад ки чунин парчамҳои ҷашнӣ на фақат дар деҳоти Работ, балки то ҳол дар деҳоти Даҳсолагӣ, Истиқлолият ва баъзеи дигар ҷамоатҳои деҳот, инчунин шоҳроҳи Душанбе Турсунзода наздикии корхонаи алюминбарорӣ овезон аст. атрофи ин ва шиёру овезаҳои наврӯзӣ ки то ҳол иваз нашудаанд мо рӯзҳои наздик гузориш омода хоҳем кард.